вай духтаро якора бинен иқа хушручая и двойкачошон марҳамат инам хели босакои хонагӣ пижамачои фасон духтарона писарона ана ин вая иша духтаракоям пушон мешава писаракоям пушон хушрӯя духтаракодаем ай моделша бинен охи фасонакай то 6-7 солар размер ҳастай нархи шок ино бо дохилшон даку начос доранд шушта кудак да мепушонен ҳичи намешава ҳамагӣ 99 сомон бовар мекунен аз инами хеле кирташам ҳастай ай и боша ранги ваям ҳастай метавонен комплект карда духтару писаракотонда бигирен 99 сомон бори оригинал бори необычный гуфти гапо эксклюзив нависен ҷошта доставкатон мекунанд духтар духтаро ҳамин навора то охирша тамошо кунен чизакои хушрӯто нишон метиҳам нигоҳ кунен охи барои садик барои даруни хона иқадар борои хушрӯ дорай духтарак нигоҳ кунен кудакакода чихе мезеба ино ҳам хушрӯай ҳам материалш форамай бадани кудакда ҳам бо очаҷонакода осонай шуштанаша доға намеқапа ҳичи намешава стиралкада ба ҳазур шушта мепушонен нархш боша 99 сомонай размерош ҳаста я бурак биё ай пешма нишонтим ире бинен ва иқа хушрӯчаи материали и духтаро дар кортон боша ина марамат нависен ҷошта доставкатон мекунанд беҳад зебандаяй хушрӯай размерош ҳастай бинависен анака нигоҳ кунен духтаро инай хел пижамачуо ҳаст аҷоиб фасонакай мана духтарона писаронаи писаронаш манаи духтаронаш навагониям кунен зурайда баданаи намудуш ҳаст иёмо нархшамо хелая шокай бовар кунен нархошон шокай 99 сомон эмихе чиста либосакои оригинали фасони хонапӯшак 200 чанд сомона борай иҷада боша 99 сомон штагай хоҳен нависен шуна расмоша мепартоянд ё ки заказ кунен бурда ай пеш биненда ҳазор раҳмат меген барои хели бора ягон ҷода ин нарх наметиҳанд духтаракокан як борака гиҷа биёен духтаро нигоҳ кунен ман шумода чӣ ёфтам анамхе курткачои фасон я бур пуштакотона нишон тиҳен нигоҳ кунен курткачода гап нест бори оригинали гуанжоа медонен чанд сомон акамара нигоҳ кунен духтаро медонен чанд сомон шок 70 сомона курткаи фасон сабук хушрӯ 70 сомон ина кудака пуштия нигоҳ кунед чихе необычняка дига намудошам ҳастай духтарона писаронашам ҳастай то охири навора нишонтен то охири навора тамошо кунен духтаро ма двойкошонам нархоша гап мезанам хулоса нигоҳ кунен ина курткача бисёр доранд ҳам духтарона ҳам писарона кадомеша мегирен 70 сомон ҷошта доставкатон мекунанд фақат интихоб кунен духтаро нигоҳ кунен и варианта бинен чихе фасонай ана иша бинен охи чихе хушрӯчай ана акно нигоҳ кунен двойкачое ки духтарако пуштагиан ино ҳамагӣ 99 сомонан начос доракан и моделшам чанд расветкаи дига дора нависен расмоша мепартоян интихоб кунен ҷошта доставкатон мекунанд ҳамашам начос дора нигоҳ кунен брижашам ваёшам остиндарӯзаки хушрӯай шушта мепушен катушки наметия доған намеқапа марамат 99 сомон то чанд солаяй то 5-6 солар размер дуруст мегира марамат духтаро чашмакошон хушрӯвае мошалло мана марамат метавонен муроҷиат кунен тамошобино жимпиракои алипака ёфтам бовар кунен ҳам хушрӯвай ғавсе ҳастай ба дараҷаша ина марамат аз наздик нигоҳ куненда бори гуанжӯай оригинал шушта кудак да мепушонен ино ҳичи намешаванд чанд намуд дора ина марамат остинакошон дарозак берун дам хушрӯвай мисол садик даям ҷо рафтан даям гармакак баъд муҳим он ки гуфти гапо ҳам гарм мегира ҳам ҳичи намеша ҳангоми шутана ё катушки намезананд марамат нархш 80 сомонай тоза бори гуанҷӯай нависен бо расмоша мепартоянд боракои хушрӯи ҷада бисёрай барои фарзандотон метавонен дархост кунен баркунен и хели нархоку дар ягон ҷо неста инами борку 250 сомонай оригинални пижамаои гуанжоу барои фарзандотон то синфи 6-7 ҳастай ҳам духтаронаш ҳам писаронаш нархш 99 сомонай иҷада марамат рангои ё намеравана ҳангоми шута мисол нарангаш меравана дига хе мешаванд материалошон куни хе сахтакан як бор шутанда лав лунҷиш гуфти гапо кашол намешава ина марамат 99 сомон ҳам тугмадорш ҳастай ҳам пешмаҳкамш ҳастай аз анаи пешмаҳкамако чанд модел дора дигар аз ваёшам нишон таҳин амири сумкоша нигоҳ кунеда чихе бисёрай духтаро 99 сомонӣ бурд мекунен инам хеле буракои хушрӯ дар кортон боша ҳамин духтарак
да бинависен ҷошда доставкатон мекунад. Бо касе ки 2 та 3 та мегирад доставка бепул мешава. Касоне ки 2 та зиёд мегиранд мақсад доставкашон бепул мешава. бовар кунед духтаро то размери 160 дора качествои зурай, качествои хушрӯай, нарху нархи беҳтаринай. Оиша, Оиша, я бурак ҷа биё. Я бурак пеш ма биё. Духтаро нигоҳ кунед. Двойкачаи Оишада гап нест. Беҳа двойкаи фасони необычный. Ина марамат метавонед барои духтаракотон заказ кунед. Охи аҷоибакае садигравида мепӯшонен. Аҷоиб фасонакай ҳам материалш гармакай, ҳам худаш хушрӯакай. Я бураки дига қафота нишонте. Ина духтаро нигоҳ кунед. Пиштакша бинед бо чихе хушрӯай. Дига цветову дига моделош ҳастай нависен расмоша мепартоянд. Нархаш ҳамагӣ 99 сомоная. Марамат барои размерошу барои дигар чизош. Я бурак пешин биёиша. Ай наздик материала нишонтиём. Ина духтарако нигоҳ кунед. Тонки вязкаи фасонай бори гуанҷуай. Марамат бинависен ҷошда доставкатон кунанд. 99 сомон анами образи ин духтараки хушрӯ. Афсус ки ҳами размери ман наши духтаро. Ман ира ага намегирифтам шумо да нишон намедодам. Як шӯбаи фасон 1,5 500 сомон шудагиай. Беҳад хушрӯ. Ино медонен чи ба 500 сомона барое ки бора ҳамаша фурӯхтиян детски фурӯхтасиян ҳозир ана ин як дона мондай аксия афтидагиай. Мана касе дар размериш дуруст бигира янамуд хушрӯай мехуш духтаро раҳмат меген. Марамат 500 сомоне дар тақдири кадометон боша и тақрибан то размери 54 52 54 ба ҳазур мешава. нархаш 500 сомон. Духтаро шӯбаи боӣ гуфтигапо шӯбаи фасони воима ина 500 сомонай. гап зарен ҷошта доставкатон мекунанд. харидорӣ кунем раҳмат меген. хеле нарх катику ягон ҷода шумо анами комбинзонора намеёвен. аз ягон ҷо нигоҳ кунед. тоза бори гуанҷу бори оригинали фасон 90 сомон духтаро бовар мекунед. 90 сомон ҳамаш борои эксклюзивай, ҳамаш борои фасонакай, борои интернет магазин, борои инами бренда нохи ҳамаш. ина марамат бо нархи дастрас пешниҳод кардагиян 90 сомонӣ. ина муча биненда бо шапчика дора. ҳеҷ чӣ намешаванд. шушта кӯдак да мепӯшонен. ягон чӣ намешава ба необычни фасонакай. кӯдакбиниам биравем падарка барен хушрӯай барое ки хеле бурако ҳар ҷода нестай духтаро. марамат 90 сомон. иҷа вариант бисёрай. шумо нависен буракои хушрӯ ҳам ха бисёр доранд. нависен расмошона мепартоянд. то на интихоб кунен ҷошта доставкатон мекунанд. бо медонен аз иҷа касе 2 либос зиёд гира доставка бепул мешава.